дуконҳои камодам дар як растаи тиллофурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Нодира Азимова мегӯяд, аз субҳ то баъд аз нисфирӯзии 6 апрел 1 грамм тилло нафурӯхт, дар ҳоле ки арзиши тилло ва нуқра дар 2 ҳафтаи пеш ва бо сабаби низоъ дар ховари миёна дар ҷаҳон поин рафт, дар дуконҳои тиллофурӯшии Тоҷикистон қариб бетағйир мондааст. Нодира гаронии нархи тиллоро яке аз сабабҳои набудани муштарӣ донист. Клиентҳо ҳозир нестанд акаҷон, чунки ҳар рӯз нарх то баланд меша, то паст мешава. Хеми бемешинем. Пеш я майда савдо нағз буд, ҳозир савдо нест, одам нест. ба нақли ин ҳамсӯҳбати мо, соли пеш 1 грамм тилло дар фурӯшгоҳҳои маснуоти заргарӣ 700 сомонӣ ҳисоб мешуд. Ҳоло 1150 сомонист. вай мегӯяд, афзоиши нархи маснуоти заргарӣ ба кору зиндагии онҳо низ бетаъсир намонд. Барои моям заралай мақсад мешинем, беҳуда мерем, маош намегирем. Мақсад толика мода ҳама давая. ҳам харидорда, ҳам фурӯшандада. як рӯз дар мисолам як чиз савдо мекунӣ, баъзе рӯз савдом намекунӣ, хеле маста. Дига оз мардум зӯшон ба 10 грамм 15 грамм намерасад. хабаргузории Азия Плюс бо такя ба маълумоти Бонки Миллии Тоҷикистон навишт, ки ҳафтаи пеш нархи сабикаҳои тилло ҳудуди 14% поин омадааст. ба иттилои манбаъ, агар дар охири моҳи феврал нархи як сабикаи 5 граммаи тилло беш аз 8000 сомонӣ буд, то охири моҳи март он то тақрибан 7000 сомонӣ расид. ба назар мерасад, он ба арзиши маснуоти заргарӣ дар дуконҳои тиллофурӯшии Тоҷикистон таъсир нагузоштааст. бархе савдогарон гуфтанд, онҳо бештар тиллои аз хориҷ, аз ҷумла аз Туркия воридшударо ба фурӯш мегузоранд ва аксари онҳо қаблан ва дар замоне ки нархи тилло баланд буд, оварда шудаанд. дар фурӯшгоҳи Тоҷик Кристал таъкид карданд, ки вобаста ба завқу хоҳиши муштариён аз тиллои ватанӣ низ ҷавоҳирот месозанд. мардум яъне муштариён тиллои пробаи 585 ва пробаи 750-ро харидор мекунанд ва тиллои пробаи 585 яъне ки нархаш аз 1000 то 1150 сомон баробар аст, ки сокинон омада харидорӣ менамоянд. нархгузории нархи тилло аз биржаи ҷаҳонӣ муайян карда мешавад, яъне дар биржаи ҷаҳонӣ чӣ гунае ки нархи навод баланд мешавад ё ки паст мешавад, дар тамоми ҷаҳон низ аз ҳамон нигоҳ карда нарху наворо муайян мекунад. дар Тоҷикистон ангуштарӣ, гарданбанд ва ё дастбанди тиллоро бештар дар тӯйҳо ва зодрӯзу маросими дигари хурсандӣ тақдим мекунанд. чанд нафар дар Душанбе гуфтанд, ки нархи тилло дар Тоҷикистон як муддати кӯтоҳ поин рафт, вале дигарбора гарон шудааст. як ҷиянмон тӯй шидагӣ буд, ҳамуда харидем комплект, як комплект тилло харидем додем. қиматтар буд, харидем ба ҳар ҳол қиматтар буд. ранги аввал арзон буд, як се моҳ пеш ҳамро нахаридем, хеле буд тӯй дертар шид, қарибида харидем, қиматтар буд, харидем. нархи болои тилло дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки кишвар конҳои зиёди маъдан дорад ва аксаран ширкатҳои чинӣ дар он ҷо машғули ҷустуҷӯ ва коркард ҳастанд. рӯзноманигор ва коршиноси иқтисодӣ Абдулло Ашуров мегӯяд, беҳтар аст ин корҳоро ширкатҳои ватанӣ анҷом диҳанд, то арзиши маъданҳои гаронбаҳое чун тилло ба мардум дастрас гарданд. ментале ҳаст, ки боиси нигоҳ доштани боигарӣ хоҳад шуд. мақомоти Тоҷикистон ҳар сол аз афзоиши истеҳсоли тилло хабар медиҳанд, вале солҳои охир омори онро махфӣ нигоҳ медоранд. бинобар ин гоҳе шаффофият дар истихроҷу содирот ё фурӯши он зери шубҳа қарор мегирад.